аллоҳу акбар, пашми сарам хест ба худо ки гӯш кардам я. хуш ба ҳоли он одам аст, ки ба худо таваккал мекунад ва ба умедвории худо аст. Сем круги ада. Ба забони арабӣ ба фикрам Аллоҳ навистаги ё ки чизе навистаги. Байрақи Тоҷикистон аха чӣ хе тонистем як расма гирифтем мондем. Имрӯз як сайргашт биромадем дар шаҳри Глазго. Якшанбе ҳаст, субҳи саҳар гуфтум рост гап худам сайргашт кунам, леки бо гуфтам ки биё як навор гирам. Яке ягон кас да маъқул аст ҳамин ҷоҳои таърихӣ ва ҷоҳои хушрӯи шаҳри Глазго, яъне Шотланд. Мо айни ҳол дар маркази шаҳр ҳастем, соат 9 саҳар аст, ҳоли ҳама ҷо маҳкам аст, лекин як ҷо мерем, қабристон мерем, хеле қабристони хушрӯ ҳасту, дар он ҷо филми ҳунарӣ Бэтмена гирифтагӣ ҳастанд. Мо анаҷи маркази шаҳр сар кардем, и як масҷиди христиано ҳаст, масҷиди хеле зебо ҳаст. Калисо меганша, чӣ меганша? Хеле ба ман маъқул аст, архитектураш аҷоибот. Дар болуша бинед чӣ гунае. Айни ҳол маҳкам аст. Кушод мебуд, мо мерафтем. Пас иҷо бошад як хонаи хеле қадиме ки дар ин ҷо то ҳол истодааст. Ира ягон кас вайрон намекуна, аз ин ҷо намебардорад ша. Ҳамин чӣ гуна буд, ҳамин ҷуна истодааст. Рости гап асрша намедонам, 1471. 1471. Бибинед. 500 сол зиёд аст ки айни ҳол дар ҳамин ҷост. Ва ин ҷо боша якта дигар қаср гӯем мешавад. Хеле аҷоиб аст, хеле формаи хушрӯ дорад. Ана дар он ҷош бошад, бо бале ҳаст, лекин мо он тараф намерем, мо ин тараф мерем. Мана яке аз бузургтарин калисоҳои христиано дар Шотландия ин ҳамин ҳаст. Айни ҳол ба фикрам маҳкам аст, лекин як рафтан мебинем. Пас ана он ҷо мерем мо. Ана он ҷо мерем. Дар он ҷо филми ҳунарии Бэтмена гирифтагӣ ҳастанд. Хеле аҷоибот аст. Бибинед, тоза кардестанша. Ака намедонам, мумкин ки ё волонтеран. Hi guys. I'm sorry, are you volunteering here or you're just working something like that? Oh, alright. It's very nice. Бибинед, ё ягон кас ё маҷбур намекунад ки биён инҷоро тоза кунанд. Ана ё волонтер ҳастам. Яъне одамоне ки ҳамин дӯст медоранд ки як зебогӣ шавад, як хушрӯгӣ шавад. Қабристона меравем, тамошо мекунем, чӣ гуна ҷа қабристон аст, лекин як чиза ҳозир чӣ хел дидед ҳамин занҳо тоза кардестанд. Қабристонҳои мо мерем, масалан аз они Тоҷикистон, аз они ҳамсоямо намегум, хеле чӣ хел гум бисёрии қабристонҳои мо ҷазир аст. Одамо тоза намекунанд қабристоношона, фаҳмидед? Як мераванд дуо мекунанд, як чиз мекунанд, лекин як тоза намекунанд, фаҳмидед? Ба фикри ман хуб мешид ки мо кам ҳамин ба қабристонҳои худмоям як иззату эҳтиром мекардем, баро ки уҷода мурдаам бошад, лекин як тоза кунӣ, бо биёи ба ҷои хушрӯву зебо як тоати ибодат кунӣ, як дуо кунӣ, бо хубтар аст ба фикри ман. Инҷоям як қабристон аст, некропол меганша ба англисӣ. Ана лекин ин ҳамин ҷоя мисли як хушрӯ кардаган, то ки ҷои сайёҳатчиё биён як тамошо кунанд. Инҷода ана бибинед, мусулмоно, ана христиано чӣ дине дошта бошад, меояд ин ҳамин ҷода як сайргашт мекунад, як тамошо мекунад, бо кори худаш меравад. Яхе одамо меоянд фикр мекунанд, фикри ақидаи он дунёя мекунанд, як хеле одамо меоянд воқа як тамошо мекунанд. Ягон мушкиле надорад ба фикри ман. Дар ин ҷо як чиза хондам, кайф кардам, рости гап. Бибинед чӣ навистагӣ аст. Blessed is the man who trusts in God and whose hope the Lord is. Одаме ки ба Худо боварӣ мекунад ё ки таваккал ба Худо мекунад, хуш ба ҳоли он одам аст ки ба Худо таваккал мекунад ва ба умедвории Худо аст. Ака каме иштибоҳ ҳам карда бошем, ҳамин гуна маъне дорада хулоса.
хеле аҷибот аст. Касе метавонад бо нависен тарҷимааш чӣ мешавад? Инҷа мо боло буромадастем. Инам ке қабристоно. Ин тараф ба инамо чарч бузургтарин. Хеле хуб аст, лекин маҳкам аст. Мумкин ки вақт шавад равем. Инҷо сагошона мебуранд. Ака ба исломӣ ба фикр мумкин нест. Намедонам рости гап бо нависед. Дар ислом умуман мумкин нест ки як зан хе қабристон дурояд гираву нола кунад. Лекин иҷо чӣ хе дидед? Зан ҳам медурояд, мард ҳам медурояд, ҳамун мусалмонаш ҳам медарояд, ҳамун кофираш ҳам медурояд ва дигар одамҳоям медуроянд. Мушкиле нест дар иҷо. Ха намедонам ака ман ҳар каса чиз намекунам, судит намекунам. Ака намедонам. Ҳамаш бо фикри ақидаи худшон кати ҳастанд. Тангора мебуранд, мезананд. ё ки дар ҳамин ҷа бунёд мекунанд шуно. Ба фикрам дар ҳамин ҷа намедонам. Чӣ хел бардошта иҷа оварда задаган юра? Ҳаминам хеле бо ҷоҳои калонтар ҳаст. Ба фикрам иҷа бо одамои ҳамин чӣ хел гӯям бои бадавлат ё ки шинохта ки гӯем намедонам иштибоҳ кунемам ки я бинед. Ин боло шикастагӣ будааст. Бале. Ё қадиман охи. Ё нав нестанд. Як чиза аҳамиятиет ки тоза ҳаст, мефаҳмед? Тоза инҷа раҳ кардагӣ аст. Тоза. Ягон кас ягон мусор, ягон партов намепартояд. Ха партоядам ки бо дигарон пайдо мешаванд ки мегиранд тоза мекунандша. Дам ганда калонай. Ба мери гузашта ҳамин Глазго 55 солагиш да. Инҷа бинед бо ҳар хел қабристоно ҳаст. Калоншам ҳаст, майдашам ҳаст. Ина бинед зану мард ба ҳамин ҷан. Мандида бо як сетаи дига баландтарин хотираҳои хеле чиз мондагӣ аст. Хушрӯ ҳаст, намегум ки безеба. Хеле хушрӯ ҳаст, лекин ака барои напоминани неҷа ҳамин маданияти ё ҳам хеле набинед. Занаки ҳиҷобпӯш дар қабристон. Ака мо гапи зиёдӣ намезанем. Худо ба таваккалшон ба Худо. Пас ин неҷа шаҳрай ози нишон метавам. Як одамон суол мепурсанд ки чаро ту шапка мепӯшӣ? Бибинед, иҷа аврупоӣ омадагианд, намедонам миллатошна. Мегӯянд ки рӯсо бериги здарови смолоду. Ҳаво хунук аст, лекин ха майли мо ҳамин гуна либос пӯштагем. Бериги здарови смолоду. Да ҳамин ёшитон эҳтиёт кунед худтона, фаҳмидед? Ҳамин ёшитон да эҳтиёт кунед. Ман масалан як менингит дорам, менингит ҳамин биним як тарафаш кушода, як тарафаш маҳкама ҳама вақт. Ҳамақа лечение кардам, ҳамақа тавбат кардам. Нашид хулоса оператсия кардан дар кора бо камтара каҷалая ба фикрам биним. Хулоса ҳамин эҳтиёт кунед худтона бачако. Эҳтиёт накунед, мисли нами одамо борен бо тезтар қабристон мере. Ҳамаш тақдир насиб аст, лекин бо эҳтиёт кунӣ хубтар аст, да ака. Баландӣ ҳаст дар шаҳр. Ина инҷа мебиёӣ гирди шаҳрра метавонӣ бибинӣ. Фаҳмидед? Масалан, ина инҷада якта стадион ҳаст. Стадион Celtic меганша. Клубе ҳаст ки дар Аврупо хеле машҳур аст. Хулоса ина инҷада ҳастае. Метавонӣ бибиниша. Инам хеле қабристон будааст. Ози тарафша мебинем. Скотланд яке аз шаҳрҳои
давлатҳо яъне зеботарини дунё ҳаст ба фикри ман, барое ки хеле ҷоҳои қадим дорад, ана нахе иншоотҳои хеле қадим дорад. Бо Эдинбург бо аз ина беҳтар аст, яъне ҷои хушрӯву зебову қадимтар бо зиёдтар дорад. Ба ҳар ҳол ҳамин ҷа мода маъқул аст. Глазго як гарангӣ мекунам, ҳамин ачка гирифтагим ки ҳамин кай ки бо ягон мардуме ки аз дигар давлат аст ҳамсӯҳбат шавам. ҳозир кати як марди ай Хорватия ҳамсӯҳбат шудам. ана гуфтам ки аз куҷо ҳастӣ? Ха гуфт ки ман аз Хорватия ҳастам, Загреб ман медонам, чӣ шона Модрича медонам. Пас гуфтам ки ту чӣ фикр дорӣ ман аз куҷо ҳастам? Ха гуфт ки намедонам. Гуфтам ки ман аз Тоҷикистон ҳастам. Гуфт ки ман медонам Тоҷикистона. Гуфт ки ман Тоҷикистона медонам. ана уҷода бисёр ҳамин давлатҳои стан ҳаст мегӯяд. ана пас ман гуфтам ки ха уям як чихе гуфт ки ҳамунҷа чӣ хеле ҳам Тоҷикистон. Ман гуфтам ки бародар, Тоҷикистон биёӣ, Тоҷикистон биҳиштай, фаҳмиди, ҷои ништия ки арзонияе, хубияе, ҳама welcoming people, you know, like хеле мардуми хушмеҳмонанд, фаҳмидед. Гуфт мебинем, гуфт иншоалло, гуфт худо насиб карда боша мерем. Гуфтам ки гӯш ки пеш ҳамин давлати якҷо мерӣ, ҳамеша бояд бибинед ки чӣ гуна культура доранд, маданият доранд. Масалан, як видео карда будем оиди нархи наво. Ҳама вақт ҳамин рафтед ҳамунҷа дар давлати мо метавонед ки ҳамун фурӯшанда кати як баҳс кунед ки то ки нарха паст кунад, фаҳмидед. Гуфт хандид тудай сюда. Хулоса ҳамин гап кӯрам. омадем боз соат 11 шид. ҳозир мерем медуроем. Sunday in Lent, sometimes called in the old church Passion Sunday, let us sing to God's praise and glory to the tune you lifted. Oh my God. Psalm 23. When Cyrus walks into God's presence, let us stand to sing. аҷоибота ира бибинед, ин дарои кӯҳнаш. ай ҷо маҳкаме ку. тестем даоҷа сар кадаган мерем тамошо мекунем чӣ гуна даҷа шер мехонем. рӯз якшанбе инҷо дуромадем. даоҷа снимат кардан мумкин нест. Ном филми гуфт аз сабабе ки намоз хондестанд, мисли намоз хондестанд, аз ҳамин сабаб. модемо ҳозир медурем мебинем чӣ ҳасту чӣ гапи кор ҳаст иҷода. хоп рафтем ба фикрам ройгон аст. ройгон боша хуба. Filming in progress, quiet please. Filming in progress, quiet please. чаро намемонад ки снимат кунем. дем ҳама ҷоданам хеле мондаги аст барои ягон садақа. ва бибинед ба забони англисӣ, хитоӣ, ҳиндӣ, арабияи, фурсияи ҳамашта ҳаст. дар ин ҷо бошад масалан намхеле бо видео касе ки маъқул бошад метавонад биёяд ба видео тамошо кунад. бинед инҷода худои ҳиндиё ҳаст. дар инҷа навистагиҳои ба арабӣ ва дигар забонҳо бошад. кадом авлиёҳои ҳамин христиано. пас ина инҷа мебинӣ, инҷа оиди Old Testament figures. чиз меган библияи кӯҳна. бинед чия инҷода? рости гап намедонам инҷа чиз навистагӣ аст. пас худам мехонам, лекин ира бинед чӣ аҷоибот хушрӯе. кубай баъд ба забони арабӣ ба фикрам Аллоҳ навистагӣ ё чизе навистагӣ. Вау. ин намедонам ин чие, бо Nigerian навистагӣ. Nigerian.
ببینید خیلی خوشرو هست، یعنی خوشرو نه، خیلی عجیب بود، شوق‌آور است نه. بودا اینجا با بودا да. کسی киноя хантер тамошо кардааст, яъне аниме як сценаи хеле аҷоиб аст. Инам хеле гуна Будда ҷанг мекунад ба як шоҳи мураввиников. Virgin Mary навистагиай, Virgin Mary, яъне Марьям бо Исо ака мебахшед ҳамин гуна ё чиз мекунанд. Са бибинед и акс ҳама тамошо кардам, гуфтам ягон дузах бошад. Не, и акси геноцид дар Серебреница. Геноциди мусулмонон, чӣ гуна мусулмононро киштагӣ ҳастанд дар Босния. Massacre of Srebrenica. Фаҳмидед? Over 8,000 Bosnian Muslims, men and boys, were murdered by the Bosnian Serb army. Фаҳмидед? Зиёда аз 8,000 боснийскии мусулмонон ва кӯдакон ва зану мард кишта шудагӣ буданд. ҷодар омадем қайчия бибинед, арабияй. Фаҳмидед? Арабияи фурсия ба худо ки намедонам ки аст. Шива эс Натараҷа, намедонам кадом. Lord of the Dance, яъне худои данс, худои рақс. ягон пропаганда накардест. Бо нагӯем ки мо дар ҷа ягон дина пропаганда кардестем. Не, мо ягон дина пропаганда накардестем. Як музее ки мо ба шумо нишон додестем. Агар ки шумо ҳамин гуна шавқовар дошта бошед, ҳамин музей қад тамошо кунед. Агар ки надошта бошед, тамошо накунед. мо мусулмонем, алҳамдулилла, мо ягонча пропаганда накардестем. Инҷа да dancing skeleton, скелетоне ки рақс кардестааст. Фаҳмидед? Ям як чиз аст, на ака, як арт меган, арт аст ба фикрам ака. Анде ира бибинед чӣ ёфтам. Таҷмаҳал. Таҷмаҳалро медонед? Ира ма падарам оварда буд, ки Ҳиндустон рафта буд ба мо ва ина ҷода нишон додеста чӣ гуна ҳиндиё мурдаҳошонро чиз мекунанд, месӯзонанд. Фаҳмидед? И бо кадом исломӣ кати, бо кадом чиз навистагиай. Ҳеҷ намедонам чӣ маъно дошта боша. Ба фикрам ҳамун надгробный плитка ба фикрам боша. Инҷо акси зане ки гира кардестааст, ба дар инҷо навистагиай. Bosnian Muslim woman weeps as she recognizes her husband remained from the prices of clothing. Хулоса боснийская резня меган. Дар Босния хеле зиёд мусулмоноро киштагиан бардоро. Ям як таърих аст. Мисли коридорай. Дар инҷо намхе чизои ира бибинед. Ям кадоме аз худоҳои кадом давлатҳо. Инҷа дар рости гап ҳамаш навистагиай. Ҳамаш навистагиай. Шри-Ланка навистагиай. Ҳамаш навистагиай. Лекин ба ҳамара вақт намешава ҳамара чиз нишонти. Ира бибинед. Ям як худоҳошонае. Китоби Яҳудо ва ин аҷада геноцид. Геноциди Яҳудо. Фаҳмидед? Инам хеле Яҳудоро мекиштанд. Имрӯз бошад бо Яҳудо мардуми Фаластина ҳам хеле кардестаам. Ина Islamic Armor навистагиай, яъне чизои мусулмонӣ. Бибинед? Статуя Жанна Дарк ба фикрам, бо намедонам. Jan of Art намедонам ки аст, лекин Жанна Дарк ба фикрам ҳаст. Жанна Дарк зане ҳаст ки дар Франсия бар зидди ҳамон бигирем бихонем да. Освободительница аст. Ди акси дузах. 7 кругов ада. Ба дидори ҳами христианон. 7 круги ада. Ҳар як круг бо чизи худиша дорад. азоби худиша дорад. Фаҳмидед? Вау! Ки медонад ин марда? ин мард
акбар, пашми сарам хест ба худо ки гӯш кардам я. Ways of worship. роҳҳои худопарастӣ. ин ҳамин гуна нишон медиҳанд чӣ гуна одамҳо худоро мепарастанд дар ҳар гуна давлатҳо. Сикх. фаҳмидед? Як нами чизоя гирифта тамошо кунед бачаҳо. Не сикх ё масҷиди сикхҳо аст. Фаҳмидед? Ҷудаизм навистага ки ман намедонам, рафтагӣ нестем, дидагӣ нестем. Чӣ гуна коро мекунанд, чӣ намекунанд, лекин ба фикрам имконият шава як рафта тамошо мекунам. Бинад таврот дигар миллатҳо ки намедонам ё киян, чиян. Инам хеле аз Африқа да? Намки худош дошт. Ка дини мубини ислом. Бибинед чи адаҷа. Компас бачаира бибинед. Чи мусулмон овардаги ҳастанд ба дунё. Инҷа бошад. Ба фикрам кадом масҷид, лекин ӯ резбаҳоша бинед. Резбаҳоша мебинед? Дар зериш Қурони Карим. Кадом саҳифааш намедонам, хонда наметавонам, афсӯс ки. Пас ина хеле чизако мрамор, зебогӣ. Пас наҷодат бо тазбеҳ ҳам мондагиам. Фаҳмидед? Олиҷаноб. Чӣ ҳастаст даҷа? Чӣ гуна мусулмонон намоз мехонанд? Ва ина масҷиди Глазго, масҷиди шаҳри мо. Даҷа Қуръон аст. Қуръон. Ва бибинед ки prayer mat нестагиаст. Ина ҳаста ҷойнамоз. Ҷойнамоз мондагия масалан мегириша. Намоз та мехонӣ. Фаҳмидед? Изм ҳаст. Изм ҳаст. Тихизм ҳаст. Яъне намиён чӣ гуна намоз мехонанд ва тоат ибодат мекунанд. Деган бозӣ кардистан ягон мушкиле нест. Инам хеле мебиёӣ, мегирӣ, инам ё чизая. Масалан мегириша, ранг мекуниша, баъд ба як ҷа мемонӣ, метавонӣ ки номи насаби худа нависӣ. Ина номи насаби худа Индия навистагия, фаҳмидед? Биён ҳозир як та менависем, мекунем. Ҷои хеле майдак, тумручкои майдаак. Ин ҳамин вараққа гирифтем. Ҳозир ягон чӣ менависем, мебинем чӣ гуна мо рассом ҳастем. Ҳамин буд имрӯза навори мо. Як сайргашт кардем, як рафтем, дидем чӣ гапу хабар аст дар музейҳо ва акси чизам гирифтем, мемонам тамошо кунем. Байрақи Тоҷикистон аха чӣ хетонистем, як расма гирифтем, мондем. Ям як хотира мешавад ба мо. Ягон кас мумкин дурояд бо бибинад, фаҳмад ки Тоҷикистон ин гуна давлат ҳаст. Ва ҳамин буд. Дар амони худо бошед. Хона обод бошеду сарбаланд бошед.